тавре дидаем пандемияи COVID-19 таи моҳҳои охир хонаводаҳои зиёдеро мотамзада карду ба суг нишон. Дар ин баробар ба паҳлӯи дигари зиндагӣ ва нақшаҳои мардум аз ҷумла тӯю хурсандии онҳо халал овард. Барои мисол дар Узбекистон ба хотири пешгирӣ аз сирояти COVID-19 баҳори имсол реҷаи карантин ҷорӣ шудаву баргузории тӯй ва ҷамъомадҳоро манъ карданд. Аммо бо ин вуҷуд ҳолатҳоене ҷой доштанд ки мардум талаботро риоя накарда тӯй пеш гирифтанд ва чанде аз меҳмононашон ба коронавируси нав мубтало шуданд. 10 рӯзи пеш ҳукумати Узбекистон бо ҷорӣ намудани сабукиҳо ба маҳдудиятҳои карантин баргузор кардани тӯйҳоро иҷозат дод. аммо бо чӣ тартиб аз ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод мепурсам ки ин мавзӯъро пайгирӣ дошт. бифармоед. бале шаҳло, мақомоти Узбекистон бо назардошти муроҷиати зиёди навхонадорон баргузор намудани тӯйҳоро бо ҳузури ҳамагӣ 30 меҳмон иҷозат додааст. ин иқдом даҳҳо навхонадоронро ба саҳни хонаҳои ақди никоҳ ё худ идораи ЗАГС кашонидааст ва мехоҳанд ҳар чӣ зудтар ақд кунанд. яке аз навхонадорон ба бахши узбекии радиои озодӣ лабас шикоят кушодааст ки дар идораи ақди никоҳи ноҳияи қушрабоди Самарқанд 18 август дар навбати 112 меистод, аммо дар як шабонарӯз навбати ӯ нарасид. кормандони ЗАГС мегӯянд бо назардошти хатари сирояти бемории ҳамагир дар навбатпоиҳо ба муроҷиатҳои электронӣ ҳам розӣ шудаанд. ҷавонон дар наварҳои видеоие ки ба радиои озодӣ дастрас кардаанд ин вазъиятро шаҳр дода мегӯянд соат аз 9 гузаштааст, вале ҳанӯз идораи ЗАГС дарашро боз накардааст ва мардум аз эҳтиёт кор намегиранд. дар ин наварҳо гуфта мешавад ки мардум аслан фосиларо риоя намекунанд. як сокини Узбекистон мегӯяд 10 апрели соли равон барои бемории коронавирус карантин ҷорӣ шуд ва ӯ натавонистааст тӯи ақди никоҳашро баргузор кунад. аммо тавре ки шумо ин мавзӯъро омӯхтед, дар замони ҳамагири коронавируси нав дар Тоҷикистон баргузории тӯйҳо чӣ гуна буд? чун тавре медонем дар Тоҷикистон расман карантин эълон нашудааст. дуруст аст, дар ҳоле ки дар Узбекистон карантин ҳамчунон ҷорӣ аст, вале дар Тоҷикистон бо вуҷуди эътирофи COVID-19 та ҳол карантин ҷорӣ нашудааст. аммо кумитаи дин ва танзими расму маросими миллӣ дар моҳи майи соли равон ба мақомоти маҳаллии кишвар дастур дода буд ки то беҳбуди вазъият барои баргузории маросимҳои арӯсӣ ба сокинон иҷоза надиҳад ва тӯйҳо манъ карда шуда буданд. вале 2 моҳ баъд аз он рӯзи 27 июли соли равон тавре Афшин Муқим сухангӯи кумитаи дин имрӯз ба радиои озодӣ гуфт бар асоси супориши ҳукумати Тоҷикистон ва бо мақсади пешгирӣ аз панҷшавии бемории сироятии коронавирус менбад тӯйҳои домодиву арӯсӣ дар доираи хонавода ва бо ширкати шумораи камтарини одамон баргузор карда мешавад. тибқи тартиби нав шумораи ҳадди аксари иштирокдорон дар маросими тӯи домодиву арӯсӣ набояд аз 40 нафар бештар бошад. вобаста ба ин кумитаи дин ба шаҳру ноҳияҳо барқия фиристодааст ва ҳоло ба ҳамин тартиб тӯйҳо баргузор карда мешаванд. тибқи омори расмӣ ҳамасола дар Тоҷикистон ҳудуди 80 000 мавриди издивоҷ ба қайд гирифта шудааст ва ҳоло ин маҳдудиятҳо моликони тарабхонаҳоро бештар нигарон кардааст ки гузарондани маросимҳои арӯсӣ манбаи даромадашон будааст. хуб, умед мебандем ки ба ҳамин зудиҳо давои COVID-19 ҳам пайдо мешавад ва мардум имкон хоҳанд дошт ки беташвиш ҷашну суди худро баргузор кунанд. дар идомаи барнома бинандагони азиз, мусоҳиба бо довталаби курсии президенти Тоҷикистон аз ҳизби Садсал Абдуҳалим Ғафоров пешкаш мешавад, вале қабл аз он ба як огаҳӣ таваҷҷӯҳ кунед.